мошира тез ронданатони такси нашав. падарат ку? медонам онҳое ки дар рафтор мебинед падарони шумо ҳастанд. онҳо дар кор барои шумо меҳнат карда истоданд. кор карда истоданд. барои ки? барои шумоён. шумо чӣ? вақте шумо барои тамошои инстаграм, тикток, телеграм гузашта истодааст. бачаҳо, дар ҳамин мактабе ки шумо таҳсил мекунед, аз байни ҳазорҳо нафар довталабон шумо интихоб ва таҳсил доред. ин бахти хеле баланд аст. аз шумоён бисёр талаб карда намешавад. танҳо ба хотири падарони худатон, барои заҳмату талошашон хонданатон зарур ва ҳатмист. падарҳо ҳатто барои фарзандонашон лозим шавад аз орзуҳояшон даст мекашанд. онҳо қаҳрамон ҳастанд. хуб, дарсро оғоз кунем мешавад? бале устод. хезе ассалому алайкум устоди азиз. ва алайкум ассалом. барои фаҳмиданатон раҳмат. шинед, ана акнун дарсро оғоз кунем мешавад.